намози нофила ғайри ҳамон се вақте ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам аз намоз хондан манъ карданд, ҳама вақт иҷозат ҳаст. алал хусус баъди офтоб баромадан то вақти завол. Завол яъне то вақти қиём, яъне 3 дақиқа пеш аз пешин офтоб қиём мекунад. 3 дақиқа то 2.5 дақиқа офтоб қиём мекунад. дар ҳамон вақт намоз хондан мумкин нест. дар айни қиём ва дар айни тулӯи офтоб ва дар айни ғуруби офтоб. лекин ду вақти аввалу охир, яъне вақти тулӯи офтоб ва вақти ғуруби офтоб бо камтар ҳошияҳо дорад. масалан намози бомдод, вақте ки азони бомдод гуфта шуд то баромадани офтоб ба қади я найза намоз намехонед. инчунин вақте ки офтоб ба нишастан шурӯъ кард то пурра нишастанаш ва баъди намози аср, баъди ин ки асрро хондед то пурра офтоб ғоиб шуданаш намоз намехонед. ва инчунин 2.5-3 дақиқа пеш аз азони пешин. дар дигар вақтҳо иҷозат аст. масалан баъди намози пешин то аср чӣ қадар метавонед нофила хонед. баъди шом то хуфтан, баъди хуфтан то бомдод. ин вақтҳои васеъ аст.